рахна шудани обанбори сардобини ӯзбекистон воқеъ дар вилояти сирдарё ба қазоқистон ҳам осеб расонд. мақомоти ӯзбекистон 70 000 сокини маҳаллиро ба ҷои амн кӯчонданд. даҳҳо нафар дар беморхона бистарӣ шуданд. як сокини маҳаллӣ лаҳзаи канда шудани сарбандро ба ёд оварда мегӯяд: тревога bo'ldi, telefon bo'ldi. соати 6 субҳ бонги хатар зада шуд. кормандони милиса фарёд мезаданд: бархезед, сӯи ҷизақ шитобед, сарбанди обанбори сардобина рахна задааст. манзили мо дар фосилаи 1 километр аз обанбор ҷойгир аст. мо ҳуҷҷатҳоямонро гирифта ба кӯча баромадем. одамони дигар ҳам ба мошинҳо нишаста фирор мекарданд. об бо садои даҳшатовар наздик мешуд. мо ҳам ба мошин нишаста аз маҳалли зист берун шудем. ҳоло ду хоҷагии деҳқонӣ пурра ба зери об мондааст. мардум дар кӯча монданд. кӯчонидани сокинон идома дорад. Yaqin qolganda anaqa yurdi mashinamiz. дар пайи ин обхезии зиёновар барои хунукназарӣ ва саҳлангорӣ ва қонуншиканиҳо дар сохтумони он парвандаи ҷиноӣ оғоз шудааст. мақомоти расмӣ аз эҳтимоли пурра фурӯ рафтани обанборе ки соли 2017 бунёд шуда буд нигаронанд. президент Шавхат Мирзиёев аз минтақаи зери обмонда дидан кард. масъулияти назорати сохтумони обанбор ба дӯши нахуст вазир гузошта шуд. дар пайи рахна шудани обанбор дар шарқи ӯзбекистон дар ҷануби қазоқистон 600 хона зери об монд. президенти қазоқистон гуфт 22 000 нафар ба ҷои дигар кӯчонда шуданд. ҳамчунин аз зарари зиёд ба заминҳои кишт гузориш дода мешавад. мақомоти қазоқистон аз мансабдорони ӯзбек барои дастрас накардани иттилои зарурӣ танқид карданд. қабл аз рахна шудани садди обанбор дар ин минтақа борони шадид ва тунбод рух дода буд. обанбори сардобин ғунҷоиши 922 миллион мукааб обро дорад. баландии он 28.8 метрро ташкил медиҳад.